ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, ҳама каса хуб ҳастен. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад. шумо айни ҳол қарор доред дар канали Арзон ТЖ. лайкҳоро бизанед, дар як ҷо ба ҳазур бишинем. мегузорем ба якумин хонаи фурӯшӣ мо дар видеои имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Тағои Обод. 3 дархона, 10 сотиқ заминай ва нархша 100 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, хона хулоса трезор часпондагӣ ва шиша надорад. кришашам часпондагӣ ҳаста, шкатур кардагӣ. хона коробка. дӯстони азиз, касоне ки бихараш боз камтар дига ремонтша мекунад. нархи хонара 100 000 сомонӣ мегӯяд. марҳамат кунед, хонаи арзон бо нархи дастрас. номерҳои ватсапаш мондагӣ, занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Бохтар, деҳаи Партадил. хона дар деҳаи Партадил ҷойгир аст. аз вокзали Қурған 2,5 километр дурай. 3 сотиқ заминай, 3 дархона, кухнӣ дорад ва дегдонхона ҳам дорад. хона шкатув ва стияша кардагиай. меҳмонхона 5 ба 3, спални 4 ба 3 ва спални дигариш 4 ба 3. хулоса 3 дархона, 3 сотиқ замин. нархи хонара дӯстони азиз 199 000 сомонӣ мегӯяд. бания дар байни хонаҳо ҳастай ва хона бо хишти пухта сохтагиай. марҳамат ки номерҳои дастиш мондагиай, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. хуб дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ҷалолиддини Балхӣ, дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки Калхозобод, ҷамоати Узун, деҳаи Телмон. 4 дархонаҳай ва 21 сотиқ замин. заминиш бениҳоят калонай. дар наздикии хона мактаб, масҷид, духтурхона ҳастай. нархи хона дӯстони азиз 275 000 сомон мегӯяд. боз муомилаи хуб ҳам дорад. хона 4 тарафаш маҳками оби свет ҳам дорад ва дарвозаам часпондагиай. марҳамат ки номерҳои ватсапаш мондагиай, занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ба хотири пешравии мо аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед, чунки дастгирии шумо пешравии канали мо мебошад. агар шуморо чӣ хеле хона мехоҳед, ҳатман дар комментария бинависед. мо дар видеои оянда иншоалло ки ҳаракат мекунем ҳамин хеле хонаи гуфтагина пешкашро мегардам. фақат подписия закунед. мегузарем ба чорум хонаи фурӯшӣ мо дар видеои имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай дастроошнияй қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Бешкапа. 8 сотиқ заминай ва 6 дархонаҳай. хона дӯстони азиз, хадидасем бо симентблок бардоштагиай. 4 тарафи хона маҳкам ва дарвоза ҳам дорад. хона дӯстони азиз 6 дархона веремянка духтагиай. 8 сотиқ замин, дастроошни, нархша 145 000 сомон мегӯяд.
оби свечам дорад ва хона дар даруни қишлоқай. марҳамат кунед номерҳои ватсапи касоне ки аз ноҳияи ёвон хонахар бошед. дӯстони азиз, занг бизанед, телефонҳо барои тамос 934 23 27 27. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, кадоме ки аз шаҳри Левакан яъне ки Сарбанд хона гуфтесак бед, марҳамат кунед, хонаи арзон бо нархи дастрас. хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Левакан яъне ки Сарбанд, деҳаи Бохтаробод, дар хонаҳай ва 4 сотиқ заминай. дӯстони азиз, хона хулоса барои зиндагӣ кардан тайёрай. 4 сотиқ замин ва дар хона нархша 120 000 сомон мега. оби светам дорад ва нашоди документош ҳамаш 100%. марҳамат кунед, касоне ки хонахар бошед аз шаҳри Левакан, номерҳои ватсап мондагаи занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дастгири шумо пешавимоз шербачо, аз ҳаматон хоҳиш апаҷоно акаҷоно лайкҳоро бизанед, чунки дастгири шумо пешравии канали мост. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 9 километр. 4 дар хона дохтаги времянка ва криша часпондагӣ неста, просто бардоштаги коробкаҳай бо семен блок бардоштаги 4 дар хона ва замини 6 сотиқ заминай. марҳамат кунед, нархи хонара 200 000 сомон мега, иваз карда мешавад ба ягон сексия. номерои дастиш мондагиай марҳамат кунед, дӯстони азиз, занг мизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ҳафтумин хонаи фурӯшии мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Ҷартепаш меган ва 4 дар хонаи 8 сотиқ заминай. хона барои зиндагӣ кардан, дӯстони азиз, тайёра ремонтҳои хуб, фақат медорои зиндагӣ мекунӣ. заминшам хулоса калона, нархи хонара 210 000 сомон мега. хонара дӯстони азиз, маълумоти пурра дагӣ неста, кадоме ки хонахар бошед, марҳамат кунед, номерҳош 902 05 29 05. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, агар шумо ҳамин видеои моро то охир тамошо карда бошед, ҳамин смайлика дар комментария бинависед ва арзонтиҷӣ ба пеш мерасед. раҳмати калон барои дастгиритон. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.